роҳҳои байни Ӯзбекистону Тоҷикистон дурӯза ё серӯза кушоданд. На гапат маъне дорад, на видеоот. Бара оҳанфурӯшӣ кун. Ҳар як оҳанфурӯшае ки ба веста сум дорам. касе ки эҳтиёҷ дорад ба кӯмак дар комментария нанависонед мақсад. Оё мехоҳӣ риши худро зиёд намоӣ, ё мехоҳӣ мӯи сар аз рехтан монад, ё мехоҳӣ доғҳои сафеди баданро нест намоӣ ва ё мехоҳӣ худро фарбе ё хароб кунӣ, пас ба шумо софсавдоро тавсия медиҳем. ва ё шахсоне мехоҳанд ҳиҷома кунанд, ё равғани тозаи сиёҳдонаро дастрас кунанд ва ё капсулаи алҳадая ба софсавдо муроҷиат намоед. Доруҳо доставка низ карда мешаванд. Рақамҳо дар рӯи экран. Аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, тахфиф дорад. Бо софсавдо бошед. Офиси софсавдо дар Питер ва Москва. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Умедвор ҳастем ки тансиҳат ва хонаобод мебошед. Навори имрӯзаи мо оиди нарху навои билетҳо барои моҳи июл ва ба фурӯш биромадани билетҳо барои моҳи июл. Аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон аллакай шурӯъ карда аз ана ҳамин рӯз билетҳо барои моҳи июл ба фурӯш баровардагӣ ҳастанд. арзон шудагияи билет чӣ хел арзон дастрас мекунед. Дар ҳоле ки шумо мерен 10 рӯз пеш ё ки 20 рӯз пеш билета харидорӣ мекунед, нархи билет ба шумо арзонтар меғалтад. ва дар ҳоле ки шумо мерен якбора агар дастрас карданӣ бошед, дар ин ҳолат нархи билет қиматтартон меғалтад. нархи арзоншудаи билет аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон айни ҳол 21500 рубл то 23000 рубла дар бар мегирад. ин нарх барои ҳамун шахсиятҳое ки чӣ хеле ки мо гуфтем пешакӣ харидорӣ мекунанд 2 ҳафта пеш ё ки 3 ҳафта пеш. шахсиятҳое ки 2 рӯз 3 рӯз пеш харидорӣ мекунанд, ӯ шахсиятҳо 22-23000 рублда билет ёфта наметонанд. ва ногуфта намонад ки нархи билет арзон шудагӣ ҳам боша, мисол ғайр аз ҳамин то 23000 рубле ки шумо дастрас мекунед билета, ғайр аз ин бо тест меспорен, пули тесташ алоҳида. дар мавриде ки агар шумо мехоҳед через Ӯзбекистон ба Ҷумҳурии Тоҷикистон биёед, дар ин ҳолат айни ҳол мушкилиҳо ба вуҷуд омадаст. фикр мекунам прямой рейс аз Федератсияи Россия ба Ҷумҳурии Тоҷикистон бигирен хубтар. агар ки дар оянда ин мушкилӣ ҳал шава, ба шумо пешниҳод мекунем, ҳатман навор мекунем, мегем ки через Ӯзбекистон озод омада мешава ё ин ки не. бисёре аз нафарҳо худшон шоҳиди ҳамин воқеаҳо ҳастанд ки парвозҳоро через Ӯзбекистон чандин таша аллакай атминит карданд, ба дигар рӯз мондан парвозҳоро ё ки билетҳошона фалшивӣ гуфтанд. ба ҳамин хотир прямой рейс биёен, кори худтонам осонтар мешавад. саволое ки ба мо равон карден мехонем, гӯш кунед. Насрулло Раҳматов нависад: через Ӯзбекистон 100% мешава. мо через Самарқанд аэропорт Шереметова омадем. рӯзи 18 июн омада расидем. Мадина дар видеом гуфтагӣ будам ки касе ки аз душанбе через Ӯзбекистон ба Россия мерава, ё ки рафтагия ё ки билет харидагия, дар комментария бинависонед ки дар ҳақиқат мешава рафта ё ки намешава. ин бародармон ба ҳамин хотир нависонда ин комментарияра ки рӯзи 18 парвоз карда через Самарқанд рафта бе ягон мушкилӣ ворид шуда. мо хостем ки мақсад аз мардум бифаҳмем ки чӣ гуна рафтанд, чунки бисёр савол медоданд дар ин бора ва дар комментарияҳо бисёре аз нафарҳо нависондагиам бидроен. бо касе ки интересни боша бихонен ҳамун комментариҳоро мефаҳмем. нафароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва агар аз дарди дандон азият мекашанд, пас ба рақамҳои рӯи экран муроҷиат намоед. ба ҳама намуд дарди дандон муолиҷа месозанд. аз номи юристиҷаи муроҷиат кунед, скидкатон мекунанд. стоматологияи бародарони тоҷик дар шаҳри Москва. Мусо Валиев нависад: акама да Москва ҳастам, 2 соли 1 моҳ шуд, вообще прописка кардагӣ нестам, санҷидам визам ҳуяй, метавонам прописка кунам. охирон бор соли 2017 да Новосибирск када будам, хонашин ҳастам, илтимос ҷавоб тен илтимос. ҳукумати Россия барои ҳамаи шаҳрвандои хориҷӣ муҳлат додагияи 3 моҳи дигар ки шахсиятҳои прописка надоранд ё шахсиятҳое ки патент надоранд ё шахсиятҳое ки ҳадаф варақаи корӣ пир кардагӣ нестанд, умуман ба ҳама шанс додагияи фурсат додагияи 3 моҳи дигар ки ҳама ҳуҷҷатгузориҳошона
тахт кунанд ё дуруст кунанд, ё шахсиятҳое ки прописка кардаги нестану ора дастгир кардагиянд, ҷаримашон кардагиянд, ба ин шахсиятҳоро низ муҳлат додагӣ ҳастанд ки дар тӯли ҳамин 3 моҳ ҷаримаҳои худшона биспоранд ва аз сари нав ҳуҷҷатгузорӣ кунанд. ДАФ нависа: ассалому алайкум акаи Сорбон, шинидем роҳҳои байни Узбекистону Тоҷикистон 2 рӯза ё 3 рӯза кушоданд, бо маҳкам карданд. Сабабаш дар чӣ боша? Ҳамира аниқ карда ягон барноматонда мегуфтед. Илтимос видеотона интизорем ака, ҳар рӯз видео кунем, тамошо мекунем, ҳамаи чиз бохабар мешем. Дар охир гуфтаниям фақат пешравӣ, соҳу саломат бошем. ҳазор раҳмати калом барои суханҳои беҳтаринат бародари азиз. Вале роҳи Узбекистону Тоҷикистон ягон вақт, яъне ҳамин ҳозира дар назар дорам, 2 рӯза 3 рӯза кушода шидагӣ набуд. Дар як қарор омадагӣ буд ки пас аз сафари президенти ҷумҳурии Узбекистон ба Тоҷикистон бояд кушода шавад, яъне пешниҳод шидагӣ. Ва хушбахтона президенти Узбекистон омад ба Тоҷикистон. ҳамун 26 созишномае ки бастагиянд, яке аз созишномаҳош оиди кушода кардани роҳҳои заминӣ мебошад ва бо тариқи микроавтобусҳо ё ки автобусҳо бурдани шаҳрвандон. ин созишнома аллакай ба имзо расидагӣ, лекин айни ҳол роҳ кушода шидагӣ нест, яъне шурӯъ кардагӣ нестанд мусофиркашониро. Олӣ Маҳмадов нависад: салом акаи Сорбон, ман акамро ба Москва оварданиям. Дар ҳоли ҳозир билетро мефаҳмидам. Чанд пул аст? Хоҳиш дорам ба саволи ман ҷавоб медодед. аз ҷумҳурии Тоҷикистон ба Россия билет $500. Маҳфуза нависад: границаҳо маҳкам нашавад, билет дорум 5 июлда. Билет доштагиҳо нависед. касе билет дора 5 июлда дар комментарияи ҳами бинависонед. ответиш бидед. Саидова нависад: салом алайкум, мегӯяд аз Тоҷикистон ҳамарӯза 8 самолёт парвоз мекунад. Не ки ин қадар қимат, даже дигар давлатҳода дамгирӣ баравӣ ҳамин қадар пул намеравад, ё билети Тоҷикистон тиллоӣ аст. Сабаби қимати билет аз чӣ? Ҳаминро мефаҳмондед, хуб мешуд. раҳмат. аввалан ин ки 8 рейсе ки мешавад, ҳама ширкатҳои тоҷикӣ нест, якта ширкати тоҷикияи Somon Air. Асални чанд рейси мешавад, ҳамарӯза рейсҳои русиянд ва ширкатҳои русӣ худшон қимат будани билетҳошона аллакай шарҳ додагиянд ва ман зиёда 10 барномаамда қариб қайд кардагием ки барои чӣ қиматанд билетҳо аз ҷониби ширкатҳои русӣ. Барс нависад: штрафи паспорт Абубакаи Сорбон 99 бор навистам. Штрафи паспорт чиро дар назар дорӣ бародар охите? Ман намедонам. Паспорт дар ҷумҳурии Тоҷикистон яъне дер гирифтанша дар назар дорӣ ё ки гум карданша дар назар дорӣ? пара бинависон ба ман саволитро ҷавоб дам. Яқубов Бахтиёр нависад: салом алайкум ака, аз барои худои бузург аз ҳаматон хоҳиш дорам ки як хона кардам, пул ҷамъ кардам. Дар ҳаёт ҳичка надорам. хайр кунед, хонама ремонт кунам, кӯдакон майда дорум, шароит надорам тамоман акаҷон. Бародари азиз, аллакай дар комментариҳои ман ҳамин гуна навиштаҷотҳо зиёд шидаиста рӯз то рӯз, вале ман ба ҳама гуфтагӣ ҳастам дар видеоҳом ки ман мақсад дар як моҳ як каса ё ки 2 каса ба навор мегирам, видеоша мегузорам дар канали худам барои кӯмак кардан. Мисол касе ки хоҳишмандаи кӯмак мекунад. И хеле узри зиёд ман наметавонам ки ҳар рӯз дар видеоҳом мақсад номери як каса бимонам барои хайр кардан. Ва як чизи дигар ки касе ки эҳтиёҷ дора ба кӯмак дар комментария нанависонед, мақсад ки ман номери телефонатонро бихонам ё ки комментарияи шуморо бихонам ба мардам бугум хоҳиш кунам. хубтаре ки дар инстаграми ман муроҷиат кунед ва ин коре аст ки мақсад бояд мо аз пеши ҳамсуҳбат бишем қати шумо, вазъияти шуморо дар ҳақиқат бибинем ки чӣ гуна, баъд шуморо ба навор бигирему пешниҳод бигардонем. А так узр мо ихе наметавонем ай пеши худмон ҳамаи комментарияҳоро бихонему номероро бигем ки дигарро ёрдам кунам. Салимова нависад: салом бародар Сорбон, ман ай 27 май 13 июлда аз ширкати Уральский ба ҳамроҳи 3 фарзандам ба шаҳри Уфа чипта харидагим. Дар ҳақиқат роҳҳо маҳкам намешавад. хушбахтона оиди маҳкам шидани роҳҳои чӣ гуфтагӣ нестанд ва фикр мекунам дар комментария шахсиятҳое ки савол метаҳанд и ҳамихе суханҳои мардумияй, гапи мардумияй. айни ҳол ягон қарор биромадагӣ нестае ки роҳҳо маҳкам мешаванд ё ки парвозҳо аз Тоҷикистон ба Россия отменид мешавад. Умед нависад: билет $500 гирифтам 30-да. Ҳорун ТЖК нависад: саломи Парвизи бозор ба ту акаи Сорбон, мегам раҳо маҳкам шид, ростай.
мо дар ин бора аллакай гап задем ва дирӯзам дар ҳамин мавзӯъ суҳбат кардем, лекин бо мардум аз сабабе ки видеоҳоро то охирша тамошо намекунанд ба фикрам бо ҳамин саволҳоро пешниҳод мекунанд, магарам ки як видеои алоҳида кунем дар ҳамин мавзӯъ гап занему ва номи видеоро ҳамухе бимонем, то ҳама тамошо кунанд, дигар дар ин бора савол натиҳанд. Алиҷон нависай: на гапат маъне дорад, на видеоот, бара оҳанфурӯшӣ кун. аките ба ин гапат бародар, оҳанфурӯширо корша пас задани ё ки дар сатҳи паст қарор доштана дар назар дорӣ, ман намедонам. бара оҳанфурӯшӣ кун нависай, мисол ягон кори дига не, бара оҳанфурӯшӣ кун. Оҳанфурӯширам як ҳунарай ва ирам як бизнесай, бо як гапи дигае ки ҳар як оҳанфурӯшае ки ба веста сум дорам бародар. Шаҳром нависай: акая додар 2 моҳ пас 18 сола мешавад, чӣ хел Россия биравад? ҳам 2 моҳ пас 18 сола кишид, баъд билет мегирам меравад бародар. агар ҳозира дар назар дошта бошӣ, ҳозир бедавернес намешавад. то синни 18 солагира бедавернес биромадан мумкин нест. Саидхон Тиҷей нависай: ака 100% метавонад через Узбекистон ба Россия. қариб ака 30 нафар омаданд, документ споридан через Узбекистон, ягон майда ғам наметавонад. худованд ки ғам натан ва ҳар касе ки чӣ хеле метавонад сафар кунад барава. Юсупов нависай: руд сиёҳ бе видео хайр кун. шарт нест видео. охи ман намедонам ин фақат чиро дар назар дорад. дар киҷо хайр кунӣ мара дида ё дар киҷо хайр кунӣ, ман навор кардам, видео кардам, пешниҳод кардам мардумда ки ман хайр кардам. фақат охи ман ранги як хеле тунестам ки як каса як дона жвачка бихарам, сиёмка кунам, партам бугум ина ман хайр кардам. ва оиди хайри видеоҳои пештара агар дар назар дошта бошӣ, мақсад мо видео барои ӯ кардагием ки ёрдам кунанд ба ҳамун оилаи муҳтоҷ ё ки ниёзманд ва мақсад бовар кунанд ҳамун оиларо. мисол ягон кас ба мо муроҷиат мекунад, мо мерем ӯро навор мекунем, ба мардум нишон метаҳем ки ҳамин дар чӣ вазъият қарор дорад, баъдан ёрдамаш кунанд. ҳозир трая кас бита бигад ки мада $100 бита, мақсад ма бирам оператсия кунам, мумкин ки хита дор бикашӣ барои $100, бовараш намекунӣ. барои нами тубори одамо мақсад хубай ки камера мекунанд, хичон ба хичон ҳам суҳбат мешаванд ва мо дар ин байн худмона қушам намекунем, на пулшонда кор дорем, на номерои телефони хичона мемонем, номерои карташона. Дилшод Нуров нависай: салом алейкум, акай Сорбон дар бораи поезд навигарӣ ҳастай, кай билет фурӯш намебирояд? ака раҳмати калон. билет озодона ба фурӯш намебирояд, яъне чӣ хеле ки пеш вақтҳо ҳама ҳар касе ки мехост мерафт билет харидорӣ мекард, бо тариқи роҳи оҳан сафар мекард ба Россия. агар ки рӯзҳои наздик кушодарам шавад, ба мисли пештара озодона чипта харидорӣ карда наметавонед. ба мисли парвозҳои чартерие ки самолётҳо ҳастанд, ирам ҳамухе ба ҳисоб меравад дар аввали кушодашавиш. Дилшод Акрамов нависай: акаҷон, яъне чӣ хеле ранги пештара рафта намешавад Россия дига? илтимос ҷавоб дем. мешавад рафта, чӣ хеле ки пеш мешид, ҳозирам рафта мешавад. гапи билетай, билет ёфтӣ меравӣ бародар. Алаев нависай: навигарии Тоҷикистонро бисёртар мегуфтӣ ба пеш. кӯшиш мекунем ки навигарии ахборотҳои нав дастрас кунем ва ба шумо пешниҳод кунем. Забиров нависай: ман кӯдакома роӣ кардам 50% гирифтанд то 12 сола Somon Air. албатта то 12 сола мо гуфтагием чандин боро дар видео ки бояд 50% бигиранд, лекин баъзе аз ширкатҳое ҳаст ки ширкатҳои русӣ новобаста аз синни соли хурд буданшон пули билета 100% мегиранд, лекин бояд то 12 солара 50% пули чипта бигиранд. Қаландаров нависад: через Узбекистон омада намешавад, барои он ки марз байни Тоҷикистон Узбекистон маҳкамаи кушода нест, ягон каса пропускат накардестиян марзда. баъзе аз нафарҳо метавонанд меёванд ягон роҳша сафар мекунанд, мераванд бародар. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. ягон савол боша дар комментария саволотона пешниҳод кунед ва дар канали мо обуна шидана фаромӯш накунед. то барномаҳои дигар, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.